баъзе бародарои муҳоҷир яке аз сабабҳои муваффақ нашуданашон бисёр иморат карданашон. омаданд 1 сол 2 сол 3 сол дар муҳоҷират, дар мардикорӣ, дар сохтумонҳо кор карданд, маблағи ёфташон рафтанд, дар кишвар сохтумон карданд. омаданд бо 1-2 соли дигар кор карданд, корошон омад кард, рафтанду хонаҳои 3 сол пеш сохтагиҳошон маъқул нашуд, бо лоиҳаи нав сохтанд вайрон карда. баъд омаданд ки корошон нашуд, ин дафъ зиндон шуданд ё ба мушкилиҳо гирифтор шуданд. он хонаҳо, дар баъзе он хонаҳо занҳо хиёнат кард. яъне чӣ лозим умри худ дар муҳоҷират, дар меҳнат, дар ғарибӣ, дар як вагон бидуни зану фарзандҳо инсон хоб кунаду дар он кишвар қасри 2 ошёнага созад. баъд дар ҳамон хона зиндагӣ накарда аз дунё гузарад. ваям ба як каси дигар тарк карда равад ки онҳо дар он хона гуноҳ мекунанд.